салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони хурдсоли Федератсияи гӯштини тарзи озод манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи матин шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчи таҳти рақами 1 Анушервон Забиров. Анушервон Забиров дар намуди гӯштини тарзи озод машқ мекунад. муддати 3 сол аст ки қоидаи гӯштинро аз довари дараҷаи байналмилалӣ Муҳаммад Шукуров меомӯзад. вай 30 медал дорад. аз ҷумла дар мусобиқаи ҷумҳуривии шаҳри Хуҷанд мақоми аввалро соҳиб шуд. дар сабқати байналмилалии ҷумҳурии Қирғизистон ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. ӯ номзад ба устоди варзиш мебошад. иштирокчи шумораи 2 Шокир Давлатов. Шокир Давлатов дар риштаи гӯштини тарзи озод машқ мекунад. аз фаъолияти варзишгариаш 1 сол сипарӣ гашт. нозикиҳои гӯштинро аз устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Қамараддин Ҷалилов меомӯзад. вай 5 медал дорад. мақсад дорад то мусобиқаи нахустини байналмилалиро бо касб кардани зинаи ифтихорӣ хотима бахшад. мавсуф ба футбол ва волейбол низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. омӯзиши фанни математикаро дӯст медорад. иштирокчи таҳти рақами 3 Усмонҷон Маҳмадов. усмонҷон маҳмадов муддати 3 сол аст ки нозикиҳои гӯштини тарзи озодро меомӯзад. вай 30 медал дорад. аз ҷумла дар 15 сабқати мухталиф зафар ёфтааст. дар мусобиқаи кушодаи ноҳияи Дағара беҳтарин шуд. ин натиҷаро дар сабқати бӯзи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ такрор намуд. ба варзиши рақами 1 низ диққати махсус медиҳад. ӯ мухлиси бошгоҳи Ювентуси Италия мебошад. инчунин ба мутолиа кардани китобҳои бадеӣ машғул буда бештар ба фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. иштирокчи чоруми барнома Ёсинҷон Талбаков. Ёсинҷон Талбаков дар риштаи гӯштини тарзи озод тамрин мегирад. беш аз 2 сол аст ки қоидаи гӯштинро аз мураббии ҷавон Мурод Шукуров меомӯзад. номбурда дар 24 мусобиқа ширкат варзида 13 бор ҷои якумро касб кардааст. дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қирғизистон зинаи аввалро ишғол намуд. дар мактаб бештар ба фанни математика диққати махсус медиҳад. вай номзад ба устоди варзиш мебошад. иштирокчи панҷуми барнома Имрон Худоиев. имрон Худоиев муддати 1 моҳ аст ки дар риштаи гӯштини тарзи озод машқ мекунад. нозикиҳои гӯштинро аз устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Қамараддин Ҷалилов меомӯзад. мақсад дорад то дар сабқати нахустин муваффақ шавад. ба футбол низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. вай ба бошгоҳи Ливерпули Англия мухлисӣ мекунад. аз фанҳои мактабӣ омӯзиши математикаро дӯст медорад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Умарҷон Раҳимов. Умарҷон Раҳимов беш аз 3 сол аст ки нозикиҳои гӯштини тарзи озодро аз устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Шукуров меомӯзад. вай 28 маротиба дар мусобиқа қувваашро санҷида 10 бор ҷои якумро соҳиб шудааст. дар мусобиқаи ҷумҳуравии шаҳри Панҷакент зафар ёфт. соли равон дар сабқати шаҳри Норак ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. дар сабқати байналмилалии ҷумҳурии Қирғизистон ҷоизадор шуд. вай иштирокчии мусобиқаи байналмилалӣ дар Қазоқистон мебошад. тамошобинон азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон.
устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон довари дараҷаи байналмилалӣ Муҳаммад Шукуров. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Қамариддин Ҷалилов. дӯстони азиз, барои гарм сохтани бадан шарти аввали барномаро аз давидан шурӯъ мекунем ки масофа 50 метрро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин шарт иштирокчии якуми барномаро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар Анушервон Забиров шартро шурӯъ намуд. бинед ки бениҳоят суръаташ баланд аст. аҳсан мегӯем ва бояд ҳар як варзишгар ана ҳамин тавр шартро иҷро намоянд. дӯстони азиз, Анушервон Забиров шартро дар муддати 9 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Шокир Давлатов. бинандагони гиромӣ, Шокир Давлатовро мебинем иштирокчии таҳти шумораи 2 ин шартро иҷро мекунад ва мебинем ки ин варзишгар на он қадар фаъол аст ва суръаташ ҳам на чандон баланд аст. иҷрои шарти Шокир Давлатов 985 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Усмонҷон Маҳмадов. инак дӯстони азиз, Усмонҷон Маҳмадов омодагӣ мебинад ва сипас бо ишораи довар шартро шурӯъ мекунад. хуб мебинем ки ин варзишгар то кадом андоза шартро иҷро мекунад. дӯстони азиз, фикр мекунам ин шарт барои онҳо на он қадар мушкил аст. онҳо танҳо дар ин шарт бадани худро каме гарм месозанд ва барои иҷрои дигар шартҳо худро омода мекунанд. иҷрои шарти Усмонҷон Маҳмадов 972 сонияро ташкил намуд. навбати Ёсинҷон Талбаков фаро расид. бинандагони гиромӣ, иштирокчии таҳти шумораи 4 омода аст ва пас аз чанд лаҳза бо ишораи довар, яъне бо ушаки довар шартро шурӯъ мекунад. акун мебинем ки ин варзишгар дар муддати чанд сония шартро иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, Ёсинҷон Талбаков шартро дар муддати 880 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Имрон Худоиев. инак Имрон Худоиев ба шарти барнома пардохт ва мебинем ки Имрон суръаташ ба мисли рақибони худ на он қадар баланд аст. ӯро зарур аст ки боз ҳам суръаташро баландтар созад. Имрон Худоев шартро дар муддати 958 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Умарҷон Раҳимов. бинандагони гиромӣ, иштирокчии ниҳоиро мебинем ки Умарҷон Раҳимов аст. бениҳоят суръаташ баланд аст. аҳсан мегӯем. бинед ки кӯшиш карда истодааст ки ин шартро ба хубӣ иҷро намояд. Умарҷон Раҳимов шартро дар муддати 894 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Ёсинҷон Талбаков дастболо гардид. дар шарти аввали барнома Ёсинҷон Талбаков суръати баланди давандагӣ нишон доду соҳиби 10 хол гашт. Умарҷон Раҳимов бо 9 имтиёз дар зинаи дуюм қарор гирифт. Анушервон бо 8 хол дар хати сеюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Имрон, Усмонҷон ва Шокир мутаносибан зинаҳои баъдиро ишғол намуданд. тамошобинони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ гузаштан аз монеаҳо мебошад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. барои иҷрои ин шарт Анушервон Забировро даъват мекунем. дӯстони азиз, бо уштаки довар шарти дуюми барнома оғоз гардид. Анушервон Забировро мебинем ки бо суръати баланд аз монеаҳо мегузарад. хуб мебинем ки аз монеаҳои занҷирпеч чӣ гуна мегузарад. гузаштан аз ин монеаҳо бениҳоят мушкил аст ва мебинем ки ба осонӣ ин мушкилиро пушти сар намуд. Анушервон Забиров шартро дар муддати 1470 сония иҷро намуд. навбати Шокир Давлатов фаро расид. Шокир Давлатовро мебинем бинандагони гиромӣ дар муддати чанд сония шартро иҷро мекунад. аллакай як монеаро пушти сар намуд. хуб мебинем ки монеаҳои занҷирпеч, монеаҳои мушкилгузарро чӣ гуна мегузарад. зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. иҷрои шарти Шокир Давлатов 1947 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Усмонҷон Маҳмадов. Усмонҷон Маҳмадовро мебинем бинандагони гиромӣ. аҳсан мегӯем. бинед ки бениҳоят фаъол аст.
اطمینان داریم که در این شرط غالبیت ایساف را به دست می‌آورد. یکی از مانع‌های مشکل گذر را پشت سر کرده ایستاده است. اجرای شرط عثمان جان محمدов 13 و 198 ثانیه رو تشکیل نمود. نوبت یاسین جان طلبکов فرو رسید. دوستان عزیز، اینک اشتراکچی تحت شماره 4 یاسین جان شرط رو اجرا کرده ایستاده است. او را ضرورت است که باید در اجرای این شرط شتاب نکند و احتیاط کنانه شرط رو پشت سر نماید. اجرای شرط یاسین جان طلبکov 11 و 161 ثانیه رو تشکیل نمود. توجه میکنیم به استعداد عمران خداییف. اینک اشتراکچی نوبتی رو میبینیم عمران خداییف است. الکی از این مانع ها گذشت و اکنون میبینیم که از مانع هایی که به نهایت مشکل است و الکی این مانع ها رو گذشت. احسن میگوییم. عمران خداییف شرط رو در مدت 17 و 163 ثانیه اجرا نمود. توجه بکنیم به استعداد عمرجان رحیمov. عمرجان رحیمov شرط رو اجرا کرده ایستاده از دوستان عزیز. و میبینیم که در مدت چند ثانیه این عمل رو اجرا میکند. رو ضرورت است که باید هر یک انا همین مانع ها رو پایهای خود رو گذاشته شتاب نکند و در اینجا بینید که دوستان عزیز الکی و افتید. عمرجان رحیمov شرط رو در مدت 18 و 159 ثانیه اجرا نمود و همینطور در این شرط یاسین جان طلبکov غالب اومد. پس از انتخاب شرط دوم یاسین جان طلبکov شماره خالهایش را به 19 عدد رسانید. عمرجان رحیمov نیز 19 خال را در اختیار دارد. انوشیروان به سگانه بهترین ها شامل شد. عثمان جان از زینه پنجم به خط چهارم جدول برآمد. عمران و شاکر مقام های پنجم و ششم را کسب کردند. тамошобинон азиз, барномаи матин аз муассисаи давлатӣ боғи парчами миллӣ идома дорад. Инак расидем ба шарти сеюми барнома. Шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. Барои иҷрои ин шарт Анушервон Забировро даъват мекунем. дӯстони азиз, шарти навбатиам оғоз гардид. Акнун мебинем ки дар шарти болофишорӣ варзишгарони хурдсол чӣ гуна шартро иҷро менамоянд. албатта дӯстони азиз, иҷрои ин шарт барои мустаҳкам гардонидан ва пурқувват сохтани мушакҳои даст, умуман барои обу тоб додани бадан аз манфиат холӣ нест ва албатта ин варзишгарон ҳамарӯза дар баробари машқу тамринҳои гӯштини тарзи озод ҳатман ана ҳамин машқро истифода мебаранд ва чунки бе истифодаи ин машқ яъне баромад кардан барои онҳо каме мушкил аст дар мусобиқаҳо. бинобар ин онҳо ҳамарӯза бо ин машқ машғул ҳастанд ва хуб мебинем акнун ки дар барномаи имрӯза то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт мебароянд. албатта дӯстони азиз, ин варзиш аст, бур дорад, бох дорад. яке хуб баромад мекунад, дигаре бошад албатта яъне ба бох дучор мешавад. тамошобинони азиз, Анушервон Забиров машқи болофишориро 5 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Шокир Давлатов. инак Шокир Давлатов ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки ин варзишгар дар ин шарт то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои шарт мебарояд. дӯстони азиз, ин шартҳо барои ин варзишгарон на он қадар шартҳои мушкил аст. яъне амалҳое мебошанд ки онҳо бо ин амалҳо бо ин машқҳо ҳамарӯза машғул ҳастанд, ошно ҳастанд ва фикр мекунам ки барои онҳо, яъне барои рақобат кардани онҳо на он қадар душворӣ меорад. албатта дӯстони азиз,
ҳар як варзишгаре ки имрӯз дар ин барнома иштирок дорад ба хотири ғолиб шудан иштирок доранд. иҷрои шарти Шокир Давлатов 34 маротибаро ташкил намуд. навбати Усмонҷон Маҳмадов фаро расид. Усмонҷон Маҳмадовро мебинем. Усмонҷон Маҳмадов ҳам низ яке аз варзишгароне мебошад ки дар бисёр мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ низ баромад кардааст ва сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. акнун вақти он расидааст ки Усмонҷон Маҳмадов бояд ҳунару истеъдоди худро дар барномаи имрӯзаи матин ба хубӣ нишон бидиҳад. ва тамошобинони азиз ёдрас мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ манзури шумо гардида истодааст. мебинем ки Усмонҷон Маҳмадов каме хаста гардидааст, вале ба хастагии худ нигоҳ накарда кӯшиш карда истодааст ки шартро боз ҳам аз ин да хубтару беҳтар ва дурусттар иҷро намояд. дӯстони азиз, агар ба хатогӣ ҳам роҳ бидиҳад, фикр мекунам ин хатогиҳо аз мадди назари довар ва ҳайати ҳакамон дур намемонад. аз ин рӯ Усмонҷонро зарур аст ки бояд бехатогӣ шартро бехато иҷро намоянд. дӯстони азиз, Усмонҷон Маҳмадов машқи болофишориро 40 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ёсинҷон Талбаков. дӯстони азиз, инак иштирокчӣ таҳти шумораи 4 Ёсинҷон Талбаков аст ва мебинем ки ин варзишгар машқи болофишориро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем ва Ёсинҷон ҳам низ дар мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ ва ҳатто берун аз марзи ватан шаъну шарафи кишвари азизамонро баланд бардоштааст ва дар ин мусобиқаҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштааст. ва умед дорем ки дар барномаи имрӯза ҳам метавонад ки боз ҳам хубтару беҳтар ҳунару истеъдоди худро нишон бидиҳад. аҳсан мегӯем ки ҳар як маротибае ки ин машқро иҷро мекунад озодона нафас мекашад. қоидаи ин машқ ҳамин аст ки бояд ҳар як варзишгар пас аз ҳар як маротибае ки ин амалро иҷро мекунад бояд зуд нафаси худро яъне озод нафас бикашад ва тавонад ки бароҳат ин шартро иҷро намояд. Ёсинҷон Талбаков машқи болофишориро 55 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Имрон Худоиев. иштирокчӣ таҳти шумораи 5 аст. дӯстони азиз, Имрон Худоиев ҳам яке аз варзишгарони фаъол аст ва акнун мебинем ки машқи болофишориро иҷро карда истодааст. бояд ҳар як варзишгаре ки ин машқро иҷро мекунад масофаи миёни дастонро бояд дуруст гузорад, зеро дар ҳолате ки агар масофаро калонтар яъне дуртар дастонро гузоранд, иҷрои ин машқ каме мушкил мегардад ва онҳо наметавонанд ки зиёдтар ин амалро иҷро намоянд. Имрон Худоиев машқи болофишориро 30 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Умарҷон Раҳимов. иштирокчӣ таҳти шумораи 6 Умарҷон Раҳимов аст. ин амалро иҷро карда истодааст. яке аз варзишгароне мебошад ки аз рақибони худ ҷисман хурдтар аст ва ба ин нигоҳ накарда боз яъне кӯшиш карда истодааст, ҳаракат карда истодааст ки аз ҳарифонаш пешсафу пешқадам ва хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад. дар варзиш дӯстони азиз, албатта фикр мекунам ки сину сол муҳим нест, танҳо ҳунару истеъдод метавонад ки варзишгарро ба қуллаи мақсуд бирасонад.
می‌بینیم که الکای خسته گردیده است این ورزشگر باز با خستگی خود نگاه نکرده کوشش دارد که باز هم شرط رو تا آخر اجرا نماید. اجرای شرط عمرجان رحیمов 57 مرتبه رو تشکیل نمود. در این شرط غالبیت صف رو به دست آورد. در شرط سیوم تغییرات به نظر رسید. اکنون عمرجان رحیمов به صدر جدول برآمد. یاسینجان طلبکov با یک امتیاز کمتر در زینه دوم قرار گرفت. انوشیروان نیز 26 خال دارد. عثمان جان با 22 امتیاز در جای چهارم. امران و شاکر با امتیازهای یک رنگ زینه‌های بعدی را اشغال نمودند. тамошобинон азир ҳастем ба шарти чоруми барнома. шарти навбати яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ва нукта намонад ки ба ҳар як иштирокчӣ 30 сонияи вақт дода мешавад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. дӯстони азиз, анушервон забиров шартро иҷро карда истодааст ва ба ӯ 30 сония вақт дода шудааст. дар муддати 30 сония ӯро зарур аст ки бояд ҳунару истеъдоди худро ба тамом нишон медиҳад ва кӯшиш намояд ки зиёдтар ин амалро иҷро намояд. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ манзури шумо гардонида истодаем. анушервон забиров дар муддати 30 сония амали мазкурро 22 маротиба иҷро намуд. навбати шокир давлатов фаро расид. боштаки довар шокир давлатов ба шарти барнома пардохт. дӯстони азиз, ин яке аз машқҳое мебошад ки бештар мушакҳои дастро пурқувваттар месозад ва ҳар як варзишгар бояд дар иҷрои ана ҳамин амал ҳам нафаси озод бикашад, озодона, яъне худро ҳис намояд. тамошобинони азиз, гуфтам ба маврид аст ки дар боғи парчами миллӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. шокир давлатов дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 25 маротиба иҷро намуд. навбати усмонҷон маҳмадов фаро расид. инак усмонҷон маҳмадовро мебинем. дӯстони азиз, чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, албатта дар боғи парчами миллӣ барои истироҳату фароғати наврасон, умуман барои сокинони пойтахти азизамон шаҳри душанбе фароҳам оварда шудааст ва дар баробари ин анамин таҷҳизотҳои варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, то ин ки ҳар як шахс тавонад ки озодона дар ин ҷо, яъне ба машқу тамрин машғул шаванд. усмонҷон маҳмадов дар муддати 30 сония амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати ёсинҷон талбаков фаро расид. дӯстони азиз, акнун ёсинҷон талбаков ба шарти барнома пардохт. мебинем ки чанд маротиба дар муддати 30 сония ин амалро иҷро мекунад ва ӯро зарур аст ки боз ҳам суръаташро баландтар намояд, зеро сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. ёсинҷон талбаков яке аз варзишгарони фаъоли барномаи имрӯза аст ки дар якчанд шарт аллакай 10 имтиёзиро ба даст овард. аҳсан мегӯем. ёсинҷон талбаков натиҷаи усмонҷон маҳмадовро такрор намуд. навбати имрон худоев фаро расид. имрон худоев шартро идома медиҳад. бинандагони гиромӣ ва тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаро аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ манзури шумо гардонида истодаем ва дар баробари дар ин боғ, яъне ба истироҳату фароғат машғул шудан, ҳамзамон ба обу тоб додани бадан машғул шудан, ҳар як шахсро бо зарур аст ки ин боғро тозаю озода нигоҳ доранд. имрон худоев дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 24 маротиба иҷро намуд. навбати умарҷон раҳимов фаро расид.
умарҷон раҳимов шартро иҷро карда истодааст. дар аввал каме ба хатогӣ роҳ дод. албатта ин хатогӣ аз мадди назари довар дур намемонад ва аҳсан мегӯем ба умарҷон ки дарҳол хатогии худро ислоҳ намуд. аллакай мо дар чеҳраи умарҷон хастагиро эҳсос мекунем ва аз ҳамин сабаб наметавонад зиёдтар ин амалро иҷро кунад. умарҷон раҳимов дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 24 маротиба иҷро намуд. дӯстони азиз, аз сабабе ки натиҷаи усмонҷон маҳмадов ва ёсинҷон талбаков баробар ҳастанд, ҳайати ҳакамон ба хулосае омад то ба ҳардуи онҳо 10 имтиёзӣ бидиҳанд. баъди хотимаёбии шарти чорум ёсинҷон талбаков натиҷаи беҳтар нишон доду ба садри ҷадвал баромад. анушервон забиров мавқеашро бо умарҷон раҳимов иваз кард. усмонҷон маҳмадов дорои 31 хол аст. имрон ва шокир ба мисли пештара ҷойҳои 5 ва 6-ро соҳиб шуданд. тамошобинони азиз, саёҳатамон аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ идома дорад. инак раснем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳое мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, шарти панҷуми барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт аз миёни 6 нафар варзишгарон ки хубтару беҳтар то охир истодагарӣ менамояд. дӯстони азиз, ин шарт ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад ва мебинем ки дар ин шарт варзишгарон то кадом андоза вазъи худро нигоҳ медоранд. қоидаи шарт ҳамин аст ки бояд ҳар як варзишгар пойҳои худро рост, дуруст ва баландтар нигоҳ дорад. нафаре ки пои худро ба замин мегузорад ва метавонад ки аз идомаи бозӣ даст бикашад. ва дӯстони азиз, мебинем ки ҳоло аз миёни 6 нафар варзишгарон ҳеҷ кас аз идомаи бозӣ даст накашидааст. ҳама як ранг, яъне як хел шартро идома дода истоданд. аҳсан мегӯем. бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлати боғи парчами миллӣ бо варзишгарони федератсияи гӯштини тарзи озод манзури шумо гардонида истодаем. дӯстони азиз, дар ин ҷо аллакай 2 нафар иштирокчиён, иштирокчии таҳти шумораи 5 ва иштирокчии таҳти шумораи 2 аз идомаи бозӣ даст кашиданд. акнун 4 нафар варзишгарони дигар шартро идома дода истоданд. дар ин ҷо иштирокчии таҳти шумораи 4 ҳам аз идомаи бозӣ даст кашид ва 3 нафар варзишгарони дигар рақобатро идома медиҳанд. аҳсан мегӯем ба ин 3 нафар варзишгарон ки ҳоло ҳам шартро идома дода истоданд, аз идомаи бозӣ даст намекашанд. ва дар ин ҷо иштирокчии таҳти шумораи 6 умарҷон раҳимов низ натавонист ки то охир истодагарӣ намояд. акнун мебинем усмонҷон маҳмадов ва анушервон забиров шартро идома дода истоданд. аҳсан мегӯем ба ҳардуи ин варзишгарон. анушервонро зарур аст ки бояд шартро ба хубӣ, яъне бе ягон хатогӣ иҷро намояд. аҳсан мегӯем ба усмонҷон маҳмадов ки хело хуб шартро иҷро карда истодааст. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. албатта дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки дар ин шарт вақт дода намешавад. ҳар як варзишгар метавонад ки мувофиқан ҳамун қувваву нерӯи худ дар ин шарт истодагарӣ намояд, яъне вазъи холиси худро, пойҳои худро яъне дуруст, рост ва баландтар нигоҳ дорад. дар ин ҷо довар аз ҳар самти онҳо назорат мебарад. ишора карда истодааст ки бояд шартро дуруст бе ягон хатогӣ иҷро намоянд. дар чеҳраи ҳардуи варзишгарон дӯстони азиз хастагиро эҳсос мекунед. бинед ки бениҳоят хаста гардиданд, вале боз барои ғолиб шудан дар ин шарт онҳо мубориза бурда истоданд. каме дигар мондааст ва дар ин ҷо усмонҷон маҳмадов натавонист то охир шартро идома бидиҳад. тамошобинони азиз,
дар шарти панҷуми барома варзишгарон ба таври якҷоягӣ қуввасанҷӣ намуданд ва ҳамин тавр аз миёни онҳо Анушервон Забиров даст боло гардид. дар шарти панҷуми барнома ҳам Ёсинҷон Талбаков садарнишин шуд. Якбора се иштирокчӣ Умарҷон, Анушервон ва Усмонҷон соҳиби холҳои якранг 41-тоӣ шуданд. Имрон Худоев дорои 32 хол буда, Шокир 21 хол дар ихтиёр дорад. دوستان عزیز رسیدیم به شرط نهایی برنامه. شرط نوبتی داشتن وزن خالص می باشد. غالب از روی وقت معین می گردد. برای اجرای این شرط انوشیروان زابیروف رو دعوت میکنیم. دوستان عزیز با شک داور شرط نهایی برنامه آغاز گردید. اکنون میبینیم که در این شرط ورزشگران تا کدام اندازه هنر و استعداد خود رو نشان میدهند و بینندگان گرامی این شرط شرطی حل کننده است. پس از اجرای این شرط غالب و جایزه‌داران برنامه امروزه متین معین میگردد. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. Анушервон Забиров то ҳол истодагарӣ карда истодааст. дӯстони азиз, албатта довари барномаи имрӯза довари бо таҷриба аст ва фикр мекунам ки хатогиҳои ин варзишгарон аз мадди назари ӯ дур намемонад. از میون 1 دقیقه و 20 ثانیه سپری شده. احسن میگویم به انوشیروان زابیروف که خیلی خوب ایستادگری کرده ایستاده است. آفرین میگویم به انوشیروان. بینندگان گرامی، انوشیروان توانست که 1 دقیقه و 54 ثانیه وضع خالص خود را نگاه دارد. توجه میکنه به مهارت شاکر دولتوف. اینک باشته که داور شاکر دولتوف شرط رو ادامه میدهد. دوستان عزیز، بار دیگر یادآور میشویم که برنامه متین رو با دستگیری ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه از مؤسسه دولتی باغ پرچم ملی با ورزشگران خردسال فدراسیون گوشتین طرز آزاد منظور شما گردانده شده ایم. ثانیه ها سپری شده ایستادند. شاکر دولتوف حالو هم ایستادگری کرده ایستاده است. اجرای شرط شاکر دولتوف 47 از 10 ثانیه رو تشکیل نمود. نوبت عثمانجان محمدوف فرو رسید. عثمانجان محمدوف شرط رو ادامه میدهد. عثمانجان هم یکی از ورزشگران فعال است و میبینیم که در شرط نهایی برنامه چگونه وضع خود رو نگاه میدارد. البته در اینجا داور نظارت میبرد هر یک عمل این ورزشگران رو و فکر میکنم که اون خطاگی که اونها یعنی به خطاگی رو میدین از مد نظر داور دور نمیموند. از میان 30 ثانیه سپری شد. فکر میکنم که این نتیجه برای عثمانجان محمدوف قناعت کننده نیست و شاید تواند که از این ثانیه ها هم زیادتر
вазъи худро нигоҳ дорад. усмонҷон маҳмадов зери роҳбарӣ қамариддин ҷалилов машқу тамрин менамояд ва дар бисёр мусобиқаҳо ҳам низ иштироки фаъолона намудааст. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. аҳсан мегӯем ба усмонҷон маҳмадов. дӯстони азиз, албатта иҷрои ин шарт, иҷрои ин машқ барои обу тоб додани бадан хело таъсири мусбат мерасонад. ҳар як шахс метавонад мустақилона ин амалро иҷро намоянд. усмонҷон маҳмадов тавонист ки вазъи холиси худро 2 дақиқаву 1 сония нигоҳ дорад. навбати ёсинҷон талбаков фаро расид. дӯстони азиз, ёсинҷон талбаков амали мазкурро иҷро карда истодааст. ин варзишгар зери роҳбарии мураббии соҳибтаҷриба муҳаммад шукуров низ машқу тамрин мекунад ва дар бисёр мусобиқаҳо низ иштироки фаъолона кардааст. итминон дорем ки дар барномаи имрӯзаи матин ҳам натиҷаи беҳтар манзур менамояд. ёсинҷон талбаков тавонист ки вазъи холиси худро 54 сония нигоҳ дорад. навбати имрон худоиев фаро расид. имрон худоиев амали мазкурро иҷро карда истодааст. ва мебинем ки ин варзишгар муддати чанд дақиқа дар ин шарт вазъи худро нигоҳ медорад. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки варзишгароне ки дар барномаи имрӯзаи матин иштирок карда истоданд, дар федератсияи гӯштини тарзи озод машқу тамрин менамоянд. аз миёни ин варзишгарон баъзе аз онҳо дар мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд ва баъзе аз нафарон бошанд ҳоло навомӯз ҳастанд ва имрӯз тасмим гирифтанд то ҳунару истеъдоди худро дар барномаи матин бисанҷанд. аҳсан мегӯем ба имрон худоиев. аллакай мо мебинем ки имрон худоиев хаста гардид. имрон худоиев тавонист ки вазъи холиси худро 1 дақиқаву 33 сония нигоҳ дорад. навбати умарҷон раҳимов фаро расид. умарҷонро мебинем дӯстони азиз. муддати чанд дақиқа вазъи худро нигоҳ медорад. дӯстони азиз, умарҷон раҳимов боз ҳам хотиррасон менамоем ки назар ба дигар рақибони худ ҷисман хурдтар аст ва аҳсан мегӯем ба ҳунари ӯ ки имрӯз миёни ҳарифони худ рақобат карда истодааст, кӯшиш карда истодааст ки натиҷаи хубтару беҳтар нишон бидиҳад.
از میان 50 ثانیه سپری شد و فکر میکنم برای عمرجان رحیموف حالا هم یعنی این نتیجه رو قناعت نمی‌سازد. احسان میگوییم با عمرجان رحیموف. عمرجان رحیموف شرط روی اومد و دایسود است. احسان میگوییم. موازنیت خود رو خیلی خوب نگاه داشته است. احسان میگوییم. الکی میبینیم که دستان او خسته گردیده است. برای وضع خود رو نگاه داشتن کمی دیگر مونده است. عمرجان رحیموف توانست که وضع خالص خود رو 2 دقیقه و 10 ثانیه نگاه دارد و همینطور در این شرط غالبیت صفر را به دست آورد. дар шарти ҳалкунанда ҳам ёсинҷон талбаков бартариро аз даст надод. умарҷон раҳимов бо як хол камтар зинаи дуюмро аз они худ кард. усмонҷон маҳмадов натиҷаро беҳтар карду ба хати сеюми ҷадвал баромад. анушервон дар зинаи чорум, имрон дар мақоми панҷум, баъдан шокир қарор гирифт. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро усмонҷон маҳмадов касб намуд. аҳсан мегӯем ба усмонҷон маҳмадов ки тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем ба усмонҷон маҳмадов. من در برنامه متین جای سیوم رو اشغال نمودم. من رو افتاده نیستم. من کوشش میکنم که بار دیگر جای اول رو اشغال کنم. در این برنامه حریفان من پرقوت بودند. ورزش برد دارد، باغ دارد. از این باید رو افتاده نشوید. مقام دوم رو باشد عمرجان رحیموف کسب نمود. احسن میگوییم. یکی از ورزشکارانی بود که نسبت بر رقیبان خود جسماً خورد بود. با این نگاه نکرده و امروز توانست که سزاوار جای دوم گردد. احسن میگوییم با عمرجان رحیموف. سزاوار جای دوم گشتم. من از خودم باوری نداشتم ولی کوشش کردم صاحب مدال گردم. من در آینده کوشش میکنم که شماره مدال هایم را بسیار گردونم. طبق نتیجه گیری هیئت حکمان، قهرمان برنامه امروزه متین یاسین جان طلبکوف گردید. احسن میگوییم با یاسین جان طلبکوف که توانست که در هر یک شرط برنامه با کوشش و زحمت‌های زیاد عنوان قهرمانی برنامه امروزه متین رو از آن خود نماید. آفرین میگوییم. من طول 2 سال است که در مجمع ورزشی علاقه مخش میکنم و همگی 20 مدال دارم. 12 تا جای یکم، 6 تا جای دوم، 2 تا دیگر جای سوم. جهت اشتراک فعالانه در برنامه متین از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه به دیگر اشتراکیان افتخارنامه ها سپرده می شود. افتخارنامه به انوشیروان زبیروف سپرده می شود. احسن میگویید. افتخارنامه دیگر باشد با امران خدایف مکافات داده می شود. افتخارنامه دیگر باشد با شاکر دولتوف سپرده می شود. بینندگان گرامی، این بود برنامه متین که با دستگیری ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه از مؤسسه دولتی باغ پرچم ملی با ورزشکاران فدراسیون گوشتنی طرز آزاد
منظوری شما گردید. باوری کامل داریم که برنامه امروزه متین به شما نیز پسند آمد. خیر تا برنامه آینده.